Диққат 20 январи соли 2017 соати 16 дар тарабхонаи шашу беш реп-консерт бо иштироки Олег, Ралик, Кеш, Мастер Азия ва Назар 91. иштироки ҳамаи шумо ҳатмист. ҳама ҳаводорои репи тоҷикда, ҳама одамое ки меган консерт ай тарафи мо удов консерт монда будем ҳатмини чи дост дига биям мусибат чи даяматон бахшиш мепурсам. идов консерта айз нав барқарор кардем, ай нав хати бародаро ҷамъ шидем, консерта мондем ҳамун ресторани шашу бешда удов омадем, мо натонистем омада асари бародармон ё мусибат буд шумо моро фаҳмен. идов хотири шумо хотире ки хафа нашавен, ай мо ҳаму иштибоҳи кардагимона ҷуброн мекунем, гуфти гапо исправитш мекунем. консерта ай сар мондем рӯзи 20 соати 4 дар ресторани шашу беш. ҳаматона интизором ҳамун тарафи ватанасос да баъд чӣ гуфтанем вход 20 сомон, билет нестаям 20 сомон мети медрой. ма уҷа гапам намезанам, корам надорам, билет тоқати шиносои худам дар гап дахл дора. қати мидов консерта Мастер Азия дар меҳмонии Олег, Назар 91, Айтим Кеш бародарон қатимон. боварӣ дорам консерт хуб мегзара ба дараҷаи олӣ. неки одамои мухлисое ки хафа будан нашуд консерти пешина, и консерт хотири вое ки удов ҳатмини чи идов ягон мусибат дая иншолло консерта мемонем. боқӣ ҳама зинда бошед дар амони худо. Диққат 20 январи соли 2017 соати 16 дар тарабхонаи шашу беш реп-консерт бо иштироки Олег, Ралик, Кеш, Мастер Азия ва Назар 91. иштироки ҳамаи шумо ҳатмист.